санги гурда якчанд сабабҳои пайдоиш дорад. Якум об кам нӯшидан, яъне диюрези кам, вақте ки консентратсияи намакҳо дар пешоби шумо зиёд мешавад ва дар ин ҳолат намакҳо бо якдигар пайваст мешаванд ва дар гурдаи шумо санг пайдо мешавад. Барои ҳамин диюрезро, яъне пешоб ронданро бояд шумо контрол кунед. Дар як рӯз, дар як шабона рӯз аз 2 то 2.5 литр бояд шумо пешоб кунед. Инчунин истеъмоли намаки зиёд, яъне хӯрокҳои шур сабаб мешавад ки дар пешоби шумо консентратсияи калтсий низ баланд мешавад, ки инам метавонад риски пайдошавии сангро дар шумо зиёд кунад. Дуюм сабаби пайдошавии санг, дӯстони азиз, ин истеъмоли аз ҳад зиёди сафедаҳои ҳайвонот, асосан гӯшт мебошад, ки метавонад консентратсияи мочевая кислота, яъне миқдори мочевая кислотаро дар хуни шумо баланд кунад ва ин дар навбати худ дар пешоб метавонад мочевая кислотаро баланд кунад ва ин ҳам метавонад сабаби пайдошавии санг шавад. Сабабҳои дигари пайдошавии сангро, дӯстони азиз, ман дар зери ҳамин навор менависам. Ҳама гуна сангҳоро дар клиникаи Евромед мо метавонем табобат кунем ё ин ки ҷарроҳӣ кунем. Метавонед муроҷиат кунед.